Чун ҳамеша дар ҳамин соат барномаи хабарии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мешавад. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Мавзӯъҳо барои имрӯз, 25 апрел. Интизорӣ ба поён расид. Марьями 10сола ва се кӯдаки дигари тоҷикро аз Ироқи ҷангзада ба Душанбе оварданд. Як сол интизори ҳамин Марьям будем. Ман овози ба Тоҷикистон баргардондан. Ина саломатиш хубай, нағзай. Доналд Трамп ба Эрон ҳушдор дод, ки агар барномаи ҳастаияшро аз сар бигирад, мушкилоташ бештар мешавад. Ва андози иловагӣ ба маҳсулоти гӯштӣ: ҳукумати Тоҷикистон пешниҳодро ба ниҳодҳои давлатӣ фиристод. Тоҷирону харидорон аз ҳоло нигаронанд. Мисол, одам аз инҷа мегирифта сета, оз мегирад якта, агар қимат шавад, ё мисол нимта мегирад. Марьям Шоева, навраси 10солаи тоҷикро, ки моҳҳо боз дар яке аз паноҳгоҳҳои Бағдод ба сар мебурд, ба Душанбе оварданд. Марьям танҳо набуд, ҳамроҳ бо ӯ се кӯдаки дигари тоҷик низ ба ватан омаданд. Ҳавопаймои ҳомили онҳо субҳи барвақти имрӯз аз Москав ба Душанбе расид. Онҳоро намояндагони Вазорати корҳои хориҷӣ берун аз фурудгоҳ ба дасти пайвандонашон супориданд. Ханда бар лабу ашк дар чашм, бо чунин чеҳра Марьямро пешвоз гирифт бобояш Муҳаммадраҳим Шоев. Як сол интизори ҳамин Марьям будем. Ман овози ба Тоҷикистон баргардондан. Ина саломатиш хубай, нағзай. Хурсандии бобо аз ин аст, ки баъди такудавҳои зиёд набираашро аз Ироқ оварданд. Мегирияд аз он ки дар даргириҳои Ироқ падару модар ва чаҳор бародару хоҳари Марьямро аз даст дод. Не, ҳоли суҳбат накардаст, ҳоли камтар сол шавад, ба суҳбат мекунем. Марьям духтари Ҷамолиддин Шоев, сокини ноҳияи Ҳисор аст, ки ҳамроҳи ҳамсараш Садбарг Шомирзоева, сокини шаҳри Душанбе, ва чаҳор тифлаш соли 2016 бо қасди Миср Тоҷикистонро тарк карда буд. Пайвандонаш мегӯянд, баъдан хабар ёфтанд, ки онҳо ба Ироқ рафта, тифли панҷумашон дар он ҷо таваллуд шудааст. Ина суратҳои додарошина, хоҳару додара ҳамашина, ина бо худашина. Инаиш Абдулло, инаиш Фотима, инаиш Оишамо. Марьями 11сола бори аввал моҳи августи соли 2017 аз худ дарак дод ва моҳи феврали имсол аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд ва аз тағояш бо номи Саид хоҳиш дошт бо ӯ тамос гирад. Баъдан хабарнигорони Радиои Озодӣ бобои ӯро дар ноҳияи Ҳисор пайдо карданд. Муҳаммадраҳим Шоев ба Радиои Озодӣ тақдири писару келин ва набираҳояшро муфассал нақл кард. Интернет нишон додан, инами невераи мо ҳаст, Ироқ да ғалтида, дар ҳамон ҷои бесоҳибо ҳамон ҷо будааст ино. Ба имдоди Созмони Салиби Сурх ва мақомоти Тоҷикистон бобову набира ба висоли ҳам расиданд. Марьямро субҳи 25 апрел аз Москав ба Душанбе бо се кӯдаки дигар оварданд. Ҳамраҳони Марьям низ дар Ироқ буданд, аъзои як оила ҳастанд. Тоҷикистон расман эълон кард, ки қариб 300 кӯдаки тоҷик дар маконҳои ҷанги Сурия ва Ироқанд. Онҳоро падару модарашон ба он ҷо бурданд. Ин чор нафар аввалин кӯдаконеанд, ки мақомоти тоҷик бо миёнравии Ташкилоти Салиби Сурх ба Тоҷикистон овардааст. Албатта, боиси хурсандист, ки Муҳаммадраҳим Шоев баъди 2 сол билохира ба дидори набирааш расид. Аммо барои муолиҷаи равонӣ аз ҷангу хушунат осебдидаи Марьям чанд сол лозим мешавад, маълум нест. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, ва Эммануэл Макрон, президенти Фаронса, қавл доданд, ки ихтилофоти назари Аврупо ва Иёлоти Муттаҳида дар бораи созиши атомии Эронро рафъ мекунанд. Мулоқоти ду раҳбар дар шаҳри Вашингтон рӯзи 24 апрел баргузор шуд. Доналд Трамп дигар бора созиши атомии соли 2015-ро як фалокат номид ва гуфт, агар Эрон фаъолиятҳои атомиашро аз сар бигирад, мушкилоти вазнинтар аз гузашта хоҳад дошт. Онҳо ҳеҷ гуна фаъолиятеро аз сар намегиранд. Агар аз нав шурӯъ кунанд, мушкилоти бузург хоҳанд дошт, мушкилоти сахттар аз гузашта. Инро сабт кунед: агар онҳо барномаҳои атомиашонро аз сар бигиранд, мушкилоти бузургтар аз гузашта хоҳанд дошт. Доналд Трамп то моҳи май фурсат додааст, ки созиши атомии Эрон бо панҷ қудрати ҷаҳонӣ — Амрикову Чин, Русияву Фаронса ва Бритониё — ислоҳ шавад. Дар акси ҳол Иёлоти Муттаҳида аз он хориҷ мешавад. Эрон гуфтааст, дар чунин сурат фаъолиятҳои атомиашро аз сар мегирад. Бар асоси ин созиш Эрон фаъолиятҳои атомиашро маҳдуд кард ва баъзе аз таҳримоти иқтисодӣ ба зидди онро аз байн бардоштанд. Барномаро идома медиҳем. Имрӯз Додгоҳи Олии Тоҷикистон ба баррасии парвандаи 6 нафаре шурӯъ кард, ки дар куштори зану шавҳари соҳибкор дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд муттаҳам мешаванд. Мақсудҷон Муҳаммадҷонов ва Ибодат Неъматуллоеваро тирамоҳи соли гузашта ба қатл расонда буданд. Ин куштори бераҳмона сару садои зиёдеро ба бор овард. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дорад. Абдулло, салом. Шумо қабл аз шурӯи барнома гуфтед, ки дар мурофиаи имрӯза ҷузъиёти бештаре аз ин ҳодиса ошкор шудааст. Дақиқан чӣ маълум шуд? Шаҳло, тавре муҷримон ба тафтишот шаҳодат доданд, онҳо дар оғоз қасди кушторро надоштанд. Танҳо бо фармоиши нафари дигар ба ҳадафи дуздӣ ба хонаи ин соҳибкор даромаданд. Ин гурӯҳ шаби 17 ба 18 октябри соли 2017 пинҳонӣ ба ҳавлии Мақсудҷон Муҳаммадҷонов ворид шуданд. Чун ҳангоми дуздӣ соҳибхона онҳоро мебинад, ӯро бо ҳамсараш Ибодат Неъматуллоева бо скотч ва ноқили барқ баста бо бераҳмии хос ба қатл расониданд. Хуб, ин муттаҳамон ба ҷиноят воқеан бо қасди куштан рафтанд ё фақат мақсадашон дуздӣ будааст? Абдуманон Эргашев, раҳбари ин гурӯҳ, дар рафти тафтишот гуфтааст, қасди аслии онҳо на куштор, балки дуздии пулҳои ин соҳибкор буд. Ба эътирофи айбдоршавандагон, Мақсудҷон Муҳаммадҷонов қаблан бо Зафар ном сокини шаҳри Хуҷанд баҳси молӣ доштааст. Ин нафар барои қасос гирифтан аз Эргашев дархост мекунад, ки аз хонаи Муҳаммадҷонов пул бидузданд. Тафтишот ин гурӯҳро ба ғорати 59 ҳазор сомонӣ ва 75 ҳазор доллар муттаҳам мекунад. Аммо ба иддаои айбдоршавандагон, онҳо аз хонаи соҳибкор 59 ҳазор сомонӣ ва 20 ҳазор долларро дуздидаанд, на 75 ҳазор. Ин гурӯҳи 6 нафара, ки зодагони ноҳияи Конибодом, Мастчоҳ ва Восеъ ҳастанд, айни замон ба куштор ва роҳзанӣ муттаҳам мешаванд ва ба онҳо солҳои тӯлонии зиндон таҳдид мекунад. Ташаккур барои суҳбат, Абдулло. Мутаассифона, солҳои ахир чанд чунин ҳодисаи ғорати сокинони пулдор дар вилояти Суғд рух додааст. Аз ҷумла моҳи июни соли 2013 як гурӯҳ, ки баъдан маълум шуд, аъзои як хонавода буданд, нимашаб ба қасди ғорат ба хонаи тиллофурӯш Аҳмадхуҷа Бобоев ворид шуда, ӯро ҳамроҳи ҳамсару се фарзанди хурдсолаш куштанд ва хонаашонро оташ заданд. Баъдан ҷинояткорон тибқи қонун ҷазои худро гирифтанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Созмони байналмилалии гузоришгарони бидуни марз, қароргоҳаш дар Порис, ҳушдор додааст, ки нақси озодии матбуот дигар хоси режимҳои авторитарӣ ва худкома нест. Ин созмон рӯзи 25 апрел дар гузориши нави худ дар мавриди озодии матбуот дар соли 2017 эълон кард, ки нафрат нисбат ба матбуот чашмгиртар шудааст. Тоҷикистон дар миёни 180 кишвари дунё дар ин шохис дар мақоми 149 аст ва сатҳи соли гузаштаро тағйир надодааст. Созмони байналмилалии гузоришгарони бидуни марз соли гузашта вазъи матбуот дар Тоҷикистонро бо тамоюли хатарнок арзёбӣ карда буданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Ҳукумати Тоҷикистон тарҳи пешниҳоди ҷорӣ кардани аксиз ва ё андози иловагиро ба маҳсулоти гӯштӣ ба ниҳодҳои давлатӣ ирсол кардааст. Ин намуди андоз асосан барои маҳсулоти ба саломатӣ зиёновар пешбинӣ мешавад, масалан, барои шаробу тамоку. Аммо тасмими ҳукумат дар бораи ҷорӣ кардани андози аксизӣ барои маҳсулоти гӯштӣ на танҳо харидорон, балки фурӯшандаҳоро ҳам нигарон кардааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ин мавзӯъро ба баррасӣ гирифт. Ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод кардааст, ки барои ҳасиб ва дигар маҳсулотҳои гӯштӣ андози аксизӣ ҷорӣ карда шавад. Ин пешниҳод ҳоло дар дасти баррасӣ аст ва бархе аз ниҳодҳо аз он норозигӣ карданд. Аз ҷумла хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯяд, агар ин тасмим амалӣ шавад, он метавонад ба камчин шудани маҳсулотҳои гӯштӣ ва баланд рафтани нархи он мусоидат кунад. Қиматтар кишид, бо савдо камтар чап суд мешавад. Мисол, одам арзонша мегирифта сета, оз мегира якта, агар қимат шавад, ё мисол нимта мегирад. Дар бозору фурӯшгоҳҳои кишвар навъҳои гуногуни ҳасиб ва дигар маҳсулотҳои гӯштӣ фурӯхта мешаванд. Ҳар яке аз онҳо харидори худро доранд. Колбасаҳои 20 сомонаша бисёр донишҷӯ истифода мебаранд. Баъди қиматоша ҳам мардуми камтар буд медоштагиҳо. Ин ба гумони ман таъсири манфии худашро ба буҷети, мисол, оилаи ҳар як ҳамон шахсон мерасонад. Чӣ тавре ки худи шумо низ мебинед, назди дуконҳои гӯштфурӯшӣ назар бар растаи фурӯши маҳсулотҳои ҳасибӣ камхаридортар ба назар мерасад. Редко, редко мебарем, гоҳ гоҳ меҳмон бия, баъд. Агар бозам қимат шад, барои шумо чӣ проблем? Бас мекунем гӯштхӯрӣ, колбасахӯриро. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе. Нигоҳе меандозем ба Қирғизистон. Дар Қирғизистон дигар бора масъалаи манъи сафари духтарони 26 сола ба хориҷи кишвар дар миён омадааст. Теъдоде аз фаъолони ҷомеаи ин кишвар, ки асосан мардонанд, бовар доранд, ки бо ин васила ҷавондухтарони қирғиз аз хушунату фиреб дар кишварҳои бегона эмин мемонанд. Қаблан низ чунин як пешниҳод аз ҷониби вакили садо дода буд, он гоҳ ин пешниҳодро қабул накарданд. Аммо то куҷо афкори ҷомеа дар ин мавзӯъ тағйир кардааст, дар гузориши ҳамкоронамон аз «Настоящее время» тамошо мекунем. Ин аз камтарин мавридҳоест, ки барои дифоъ аз ҳуқуқи занон мардон садо баланд мекунанд. Тақрибан ҳамаи ширкатдорон таҷрибаи кору зиндагӣ дар муҳоҷиратро доранд. Онҳо мегӯянд, шоҳиди муносибати бад бо духтарони қирғиз, шароити кор ва рафтори онҳо шудаанд. Эмне үчүн 26 жашка чейин ушул четке? Барои чӣ мо мехоҳем сафари духтарони то 26 сола ба хориҷа манъ шавад? Аксарияташон баъди хатми мактаб барои кор мераванд. Онҳо мушкилоти калонсолонро ҳал мекунанд. Дар як ҳуҷра то 15 нафар марду зан якҷо зиндагӣ мекунанд. Ин бад аст. Арзишҳо коста мешаванд, хонаводаҳо аз ҳам ҷудо мешаванд. 19 жаштан кийин, 18 жаштан. Ба ақидаи фаъолони ҷомеа, духтарони аз 25 сола боло соҳибмаълумоту соҳибкасбанд ва ҳуқуқи худро медонанд. Саҳифаи Паризоди 25сола дар шабакаҳои иҷтимоӣ шояд мояи ҳасади бештариҳост. Паризод тақрибан дар 50 давлат будааст. 5 соли пеш бо мақсади кор ба Имороти Муттаҳидаи Арабӣ рафт. Як сол дар ширкат кор кард, бозомӯзӣ кард ва ҳоло дар як ширкати ҳавоии хориҷӣ раҳбалад аст. Была в России пару лет назад, видела некоторых. Чанд соли қабл ман дар Русия будам, баъзеҳоро дидам, раҳмам омад. Омаданашон бесабаб нест, чун кӯшиш мекунанд, ки ба хонаводаву волидайн кӯмак расонанд. Ҳақ надорем онҳоро носазо гӯем. Афроде ҳам буданд, ки синнашон аз 25 поин аст, аммо дар ин ё он соҳа муваффақанд ва мутахассисони варзида шудаанд. Аз нигоҳи ман, синну сол нақши асосиро намебозад. 25, 28, а может, даже 23, я думаю, это всего какие-то цифры. Ҳазорҳо шаҳрвандони Қирғизистон дар Италияву Корея, Олмону Амрико кор мекунанд, аммо садҳо ҳазори дигар солҳост нони худро аз Русияву Қазоқистон ва Туркия меёбанд. Қаблан ба ҳамин монанд пешниҳодҳо ба вокунишҳои тунд мувоҷеҳ шуда буд. 6 соли пеш як вакили парлумон пешниҳод намуд, ки дар танҳоӣ сафари духтарони то 22 сола ба хориҷа манъ карда шавад. Ин масъалаи ҳуқуқӣ ва албатта савод аст. Мо бояд худамон ҷомеаамонро босавод кунем, то ин ки онҳо сӯиистифода нашаванд. Агар ин қонун қабул шавад, пас он ҳуқуқи духтаронеро, ки қобили меҳнат ҳастанд, нақз хоҳад кард. Нормально могут работать. Аз сӯи дигар, напазируфтани пешниҳоди манъи сафари духтарони то 26 сола ба муҳоҷират ҷанбаи иқтисодӣ ҳам дорад. Саҳми муҳоҷирон дар иқтисоди Қирғизистон зиёд аст. Танҳо дар соли гузашта муҳоҷирон аз Русия ба ватан беш аз 2 миллиард доллар фиристоданд. Дар воқеъ, солҳои ахир шумораи занони тоҷике ҳам, ки барои пайдо кардани ризқу рӯзӣ озими Русия мешаванд, афзоиш меёбад. Тақдири онҳо низ дар ҳиҷрат ба гунаҳои мухталиф ранг мегирад. Аммо қаҳрамони баъдии мо тавонистааст дар Русия ба кори ширине машғул шавад, ки барояш ҳам пул меорад, ҳам дилхушӣ. Таъми шоколад дар хурдсолӣ роҳи ояндаи Нодираро муайян кард. Ҳамхизматони падарам аз Олмон барои ман шоколад мефиристоданд. Таъми он дар ёди ман монд. Солҳои ҷанг шароити зиндагӣ сахт шуд ва, тавре шумо медонед, мо на танҳо ба шоколад, балки ба нон ҳам муҳтоҷ будем. Он рафиқи падарам дигар наметавонист барои ман шоколад фиристад. Қадри имкон модарам шоколадҳои русӣ мехарид, вале он таъм дигар буд. Не было у друзей отправить нам подарки. Нодира Турсунова дар Москав кору зиндагӣ дорад. Коре дорад, ки зиндагиашро ширин кардааст. Вай аз шоколад армуғонҳои зебо омода мекунад, мефурӯшад. Нодира корро дар як ширкати қаннодӣ шурӯъ кард, аммо имрӯз Ва шакли комили ин гузоришро шумо метавонед дар вебсайти мо www.ozodi.org пайдо кунед. Ҳамчунин дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Одноклассникам хабару гузоришҳои моро шумо метавонед биёбед. Наворҳои дидании мо ҳамчунин дар Озодӣ Видео низ қобили дастрасӣ аст. Агар обуна шавед ба Озодӣ Видео, боз ҳам беҳтар аст. Ташаккур, ки имрӯз низ моро ҳамроҳӣ кардед, ва то барномаи фардо худо нигаҳдор.